ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад ба шумо оиди муҳимтарин самтҳои фаъолияти милитсияи суғд хусусан ошкориёбии ҷиноят давоми рӯзҳои охир маълумот медиҳад. дар урфият дуруст мегӯянд ки вақте бадиро ҷазо намедиҳанд аниқтараш ҷинояткор беҷазо мемонад ба содиршавии ҷинояти нав мусоидат мекунад. имрӯз дар барнома тамошо кунед. дар Исфара ҷавонзан шавҳарашро бо корд захмӣ намуд. Bıçakla istop, umtkada istop, nakun гуфт. иҷорадиҳии манзил барои амалҳои шаҳвонӣ ҷиноят аст. ҷиноят муқобили саломатӣ, боздошти фурӯшандагони заҳри мор. дар Панҷакен дуздӣ дар бонк ошкор гардид. кишоварзи кӯкнорпарвар дастгир шуд. шаҳри ин ва дигар хабаргузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. мегузарем ба шаҳри пурраи хабарҳо. ҷавонзани 19-сола шавҳари худро ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ расонид. ҷиноят дар заминаи муноқишаи оилавӣ дар ҳудуди ҷамоати Навгилем рух дода гумонбаршуда аз олоти корд истифода намудааст. хабар медиҳад милитсияи Исфара. гузориши аввалини барнома оиди ин ҷиноят омода шудааст. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара оиди бо ҷароҳати халидаю бурида аз олоти корд ба беморхона дастрас гардидани шаҳрванд Фаридун Ҳасанови 20 сола истиқоматкунандаи шаҳри Исфара хабари фаврӣ ворид гардид. ҷинояти мазкур санаи 19 май дар заминаи муноқишаи оилавӣ рух дода дар содир кардани он ҳамсараш Муъминҷонова Аниса Равшановна соли таваллудаш 2001 гумонбар дониста мешавад. аз пушти ҳамдигарнофаҳмӣ муносибатҳои оилавияшон ҷанҷолу моҷиро намуда дар натиҷа Муъминҷонова Аниса ба воситаи корди хоҷагӣ як маротиба ба тарафи қафаси чапи синаи Ҳасану Фаридун зада ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ мерасонад. айни ҳол аз тарафи шӯъбачи тафтишоти шӯъбае ки вазораткории дохилии ҷумҳурияти Осмон дар шаҳри Исфара нисбати Муъминҷонова Аниса Равшановна аз рӯи моддаи 110 қисми 1 кодекси ҷинояти ҷумҳурияти Осмон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешкаш идома дорад. тавре далелҳо гувоҳӣ медиҳанд сабаби ба вуқӯъ пайвастани ҷиноят мунозираи байни ҳамдигарии оилаи ҷавон аст ки бо расонидани ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ аз тарафи гумонбаршуда хотима ёфт. муноқиша дар ҳуҷраи хоб оғоз меёбад. ҳамсарон байни ҳам танҳо муноқишаи лафзӣ намуданд. ҳарчанд ҷарбдида нисбати зани худ ягон зӯроварии ҷисмонӣ нишон надода бошад ҳам зан ба эҳсосот дода шуда бо истифода аз корди хоҷагӣ як маротиба ба тарафи чапи қафаси синаи шавҳар зарбаи воридшаванда зада ҷароҳати ҷисмонӣ мерасонад. Чизе гапи нито гуфт ки амонинҷа давидам да мен бурчаканда буд. Мен бурчакба истоп, умткада истоп, накун гуфт меброими гам агар бо намеданам зеҳо гуфту. инҷа истода буд ки ман инҷанда умтушба истода будам, кор дасти ман буд тарсондам. ҳаёту саломатии ҷабрида аз тарафи табибон ҳифз карда шуд, аммо кирдори содиршуда ба келини хонадон доғи ҷиноятӣ овард, зеро ҷароҳати расонидаро ташхиси суди тиббӣ ҳамчун зарари вазнӣ ба саломатӣ хулоса додааст ки дар ин асос нисбати гумонбаршуда бо моддаи 110 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. амалиёти марҳилавии оперативӣ аз ҷониби кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ҳолати ба фурӯш баровардани заҳри морро ошкор сохт. гумонбаршудаҳо 3 нафар буда, аз онҳо 30 адад ампулаи моеъи қотил мусодира шудааст. ҳар як ампула 2 грамм ғунҷоиш дошта, дар маҷмӯъ аз дастгиршудаҳо 60 грамм заҳри мор мусодира гардид. коркарди оперативии муваффақонаи кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ҳаракатҳои ҷиноятии гурӯҳи 3 нафараеро бепарда сохт ки дар фурӯши заҳри мор моеъе ки метавонад боиси маргу мир шавад даст доранд. иттифоқи сегона шаҳрвандон Раҳмонов Бобухон Саидович соли таваллудаш 1951, Ҳаитов Боймаҳмад Баротович соли таваллудаш 1960, Сафаров Сафар Наврӯзович соли таваллудаш 1963 сокинони шаҳру ноҳияҳои Кӯлоб, Рӯдакӣ ва Душанбе дар ҳайати гурӯҳ тартиботи муомилоти қонунии моддаҳои заҳрнокро комилан вайрон намуда 30 адад ампулаи моеъи қотилро ба муомилот бароварданд. ман медонистам ки Кӯлобда Акбар Бобохон истеҳсолот дошт. як 10 сол дошт. баъд сафара илтимос кардам ки омад кардам. ана кора бина.
дар дохили ҳар як ампулаи мусодирашуда 2 грамм заҳри мор ҷой дошта, гумонбарон мақсад доштанд ҳар як ампуларо бар ивази $460 фурӯшанд. маҷмӯан 30 ампула бо ғунҷоиши 60 грамм заҳри мор мусодира шудааст, ки ҳамчун далели шайъӣ гуноҳи дастгиршудаҳоро исбот мекунад. шарикони ҷиноят Раҳмонов, Ҳаитов ва Сафаров ба хотири манфиати шахсӣ ва ба даст овардани маблағи пулӣ ба ҷинояти мазкур иқдом карданд. طبق طلبات قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 29 دکامبر سال 2003 تحت رقم 576 درباره تصدیق نمودن نامگوی ماده‌های سخت تاثیر و نامگوی ماده‌های زهرناک یعنی زهر مار برای خود ماده‌های زهرناک داخل کرده شده، ممنوعیت آزاد آن در جامعه قطعا منع کرده شده است. گمانبرشدگان برخلاف این طلبات قرار حکومت جمهوری تاجیکستان عمل نموده، ماده زهرناک یعنی زهر مار را به مقدار 60 گرم به ممنوعیت آزاد برآورده بین هم خرید و فروش نمودند. қобили қайд аст, ки заҳри мор танҳо барои омодасозии доруворӣ дар корхонаҳои фармасевтӣ истифода мешавад ва тавассути иҷозатномаҳои махсус фермаҳои истеҳсолӣ ҳуқуқ доранд ин намуд моеъеро содирот кунанд. заҳри морӣ аз ҷониби гумонбарон ба муомилот бароварда истеҳсоли ватанӣ, аниқтараш фермаи морпарварии шаҳри Бохтари вилояти Хатлон аст. дар иртибот ба ин ҳодисаи ҷиноятӣ бо моддаи 206 қисми 2 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. барои чунин кирдор мувофиқи санксияи моддаи мазкур ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ аз 5 то 7 сол муқаррар шудааст. ба иҷора додани манзили истиқоматӣ барои амалҳои шаҳвонӣ сабаб шуд, ки нисбати сокини 33-солаи шаҳри Хуҷанд Рашид Ҳакимов парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад. гумонбаршуда бар ивази маблағи пулӣ дар 2 ҳуҷраи истиқоматӣ шароит фароҳам кардааст, ки мизоҷон амалҳои шаҳвонӣ иҷро кунанд. ба даст овардани даромад аз хизматрасониҳое чун ташкили шароит барои амалҳои шаҳвонӣ ҷиноят муқобили тартиботи ҷамъиятӣ ва ахлоқ аст, ки мақомоти милитсияи шаҳри Хуҷанд ба шаҳрванд Ҳакимов Рашидҷон Валиҷонович соли таваллудаш 1987 сокини шаҳри Хуҷанд нисбат медиҳад. дар моддаи 239 кодекси ҷиноятӣ ин гуна кирдори зидди ахлоқӣ ҳамчун нигаҳдошти фоҳишахона ё даллагӣ ҷиноят эътироф шудааст. гумонбаршуда қаблан бо ҳамин ҷурм суд шуда бошад ҳам боз аз амалҳои ношоиста худдорӣ накарда дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд, аниқтараш маҳаллаи 19-ум 2 хонаи шахсиашро маҳз бо ҳамин мақсад истифода мебурд. дар ҳуҷраҳо шароити будубош ва фароғатӣ муҳайё карда шуда бар ивази маблағи пулӣ муваққатан ба афроди шаҳватпараст ба иҷора дода мешуд. Я абсолютно найдел сумму куда раскат. Кадом мақсад? По мақсади дам гифта ба автомобил. каҷрафтории Рашид Ҳакимов аз назари милитсия пинҳон намонд. баъди анҷоми хизматрасонии навбатӣ, ки шартан зери назорат ва коркардҳои оперативӣ ҷараён мегирифт, гумонбаршуда дастгир шуд, ки барои алоқаи ҷинсӣ намудан 2 ҳуҷраи истиқоматӣ ҳар кадомеро бар ивази 150 сомонӣ муваққатан ба иҷора додааст. ба иттилои тафтишот ҳуҷраҳо соатбай ба иҷора дода мешуданд ва дар як рӯз чандин нафар метавонист аз хизматрасониҳои гумонбаршуда Ҳакимов истифода намояд, ки шарту шароит дар ҳуҷраҳо маҳз барои иҷрои амалҳои шаҳвонӣ мутобиқ карда шудааст. дидаву дониста такроран пой ниҳодан бар роҳе, ки оқибаташ танҳо беобрӯист, боз Рашид Ҳакимовро водор сохт, ки назди қонун сархам кунад. феълан нисбати гумонбаршаванда бо моддаи 239 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. идомаи барнома. охирҳои моҳи апрел шахсони номаълум аз филиали ташкилоти амонатгузорӣ ва қарзии хурди ҳумо дар шаҳри Панҷакент 8 адад компютерро тасарруф карда 29600 сомонӣ зарар расониданд. бо гузашти як моҳ милитсия гумонбари ҷиноятро боздошт намуд, ки сокини шаҳри Панҷакент буда қаблан бо ҷурми дуздӣ суд шудааст. филиали ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ташкилоти амонатгузорӣ ва қарзии хурди ҳумо дар шаҳри Панҷакент ҳадафи дуздон қарор гирифт. милитсияи шаҳри Панҷакент барои ошкор намудани ҷинояти дуздӣ дар бонк фаъолияти оперативиро ба роҳ монда ахиран бо гузашти наздик як моҳ гиреҳи ҷинояти сарбастаро боз намуд. охирҳои моҳи апрели соли равон шахсони номаълум 8 адад таҷҳизоти компютерии ноутбукро тасарруф намуда дар умум ба ташкилоти бонкӣ 29600 сомонӣ зарари моли мулкӣ мерасонанд. натиҷаи чорабиниҳои оперативӣ
оперативии ҷустуҷӯӣ чеҳраи Шаҳрванд Нарзиев Зарафшон Набиевич соли таваллудаш 1988 истиқоматкунандаи маҳаллаи сӯзангарони шаҳри Панҷакендро рӯшан сохт ки майли ба даст овардани маблағи пулӣ ӯро ба иқдоми ғайриқонунии тасарруфкорӣ водор намудааст. баъде ки ҷиноят ошкор гардид, муайян шуд ки гумонбаршуда бо мақсади тасарруфи пул шабона вориди бонк шуда аз сабаби дарёфт накардани маблағи пулӣ дасти холӣ нарафтанро ба худ муносиб надида аз 8 утоқи корӣ ноутбукҳои хизматиро ба яғмо мебарад. از اینجا بعد وقتی که پول یافته نشد بعد نوتبوک‌های سرکرده گرفتم. با کدام حجره‌های کاری در آمدید؟ با اتاقی کاری یا اون چیز یافته در داخل اتاقهای کاری؟ نه چیزی نیافتم. فقط رگزک‌های باید بود سومکه پورتفلی نوتبوک بود تمام. گرفتید یا نگرفتید؟ گرفتم گرفتید. ба маълумоти милитсия гумонбаршуда Зарафшон Нарзиев ҷинояти мазкурро дар танҳоӣ содир намудааст. тавассути даромадгоҳи асосӣ вориди бонк шудан баъде ки натиҷа намедиҳад, Нарзиев аз пушти бинои маъмурӣ муваффақ мешавад ки тариқи тиреза ки он замон панҷарапӯш набуд бе мушкилӣ ба мақсад расад. вобаста ба шахсияти гумонбаршуда Нарзиев гуфтан ҷоиз аст ки дар ҷодаи ҷиноят навкор набуда қаблан соли 2013 барои дуздӣ суд шудааст. дар рафти чорабиниҳои оперативию тафтишотӣ зарари расондашуда барқарор гардид. ҳолати ба амал омада аз он гувоҳӣ медиҳад ки наандешидани чораҳои дахдори муҳофизатӣ аз ҷониби маъмурияти ташкилоти бонкӣ заминаи ҷиноятро гузоштааст. феълан аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида нисбати гумонбаршуда чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. кормандони шӯъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд як ҳолати парвариши ғайриқонунии растании кӯкнорро дар ҳудуди ноҳияи Спитамен ошкор намуданд. Хайри Усмоноваи 65 сола дар қитъаи замини назди ҳавлигиаш кӯкнор кишт намудааст ки ин амали ҷиноятӣ аз назари милитсия пинҳон намонд. дар натиҷаи санҷиши ахбороти оперативии кормандони шӯъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ошкор намуданд ки сокини ҷамоати деҳоти Турсун Улҷабоеви ноҳияи Спитамен Хайри Усмонова соли таваллудаш 1955 ба кишту кор ва парвариши растаниҳои нашъадор машғул аст. чунин амал хилофи қонунҳои амалкунанда буда сабаб шуд ки нисбати кишоварз дар асоси моддаи 204 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад. ин зани рӯзгор дида дар гӯшаҳои гуногуни замини назди ҳавлигӣ растании кӯкнор парвариш намуда ҳосили онро ҳам худ истифода мебурд ва ҳам эҳтиёҷи дигаронро қонеъ менамуд. барои истифодабарии шахсӣ ин растаниро парвариш кардан, чанд бех шинонидан ҳисоб накардан, бо назардошти хусусияти табобатиаш ба ин кор иқдом намудан. зимни аз назаргузаронии қитъаи дохили ҳавлӣ 34 бех кӯкнори дар ҳолати нашунамо ва коркарди агротехникӣ шуда дарёфту решакан гардид. ҳамчунин 109 адад сарак ё кӯраки хушккундаи кӯкнор бо вазни 76 грамм дарёфт гардид ки барои истифодабарӣ ҷамъоварӣ шуданд. Шаҳрванд бо мақсади ба даст овардани маводҳои растании кӯкнор ки мана чӣ хеле ки муайян шуд ки саракҳои он шукуфта барои истифодабурдӣ омода мебошад, кошта ташкил карда истодааст. бояд қайд карда мешавад ки киштукори чунин маводи кӯкнор дар ҳудуди ҷумҳури Тоҷикистон қатъиян манъ мебошад ва нисбати чунин кирдор ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ карда шудааст. дар идомаи ҳаракатҳои тафтишотию оперативӣ боз 50 бех хамин намуд гиёҳи нашъадори пештар решаканшуда пайдо карда шудааст. далели ошкор гардида ба кӯкнорпарварӣ майл доштани гумонбаршударо тасдиқ мекунад. бозрасии давлатии автомобилӣ оиди рух додани садама бо оқибати марг хабар медиҳад. санаи 4 июн дар шоҳрои душанбе хуҷанд-чаноқ ҳудуди ноҳияи шаҳристон бархурди мерседес бо опел боиси марги хурдсоли 4 сола мусофири сабукрави опел гардид. ҳамчунин дар натиҷаи ин садама боз 2 нафар ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта ба беморхона бистарӣ шуданд. боз як садама бо оқибати фоҷиавӣ марги 1 нафар ва ҷароҳатбардории 2 нафари иштирокчии ҳодисаи роҳу нақлиётӣ дар шоҳрои душанбе хуҷанд-чаноқ нороҳативу ғусса дар пай гузошт. санаи 4 июн тахминан соати 14:00 дақиқа ронандаи автомошинаи тамғаи мерседес бенз рақами давлатиаш TG 4474 NO02 Азимов Аскар Аҳмадович соли таваллудаш 1980 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд ҳангоми ҳаракат дар километри 186 шоҳрои душанбе хуҷанд-чаноқ ҳудуди ноҳияи шаҳристон
аз худбоварӣ қоидаи ҳаракати роҳро вайрон карда ба самти муқобил баромада ба сабукрави тамғаи Opel Vectra таҳти идораи ронанда Забаров Насим Баҳруллоевич соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи шаҳри Ҳисор бархӯрдааст. Дар натиҷаи расиши ногаҳонӣ ҳарду нақлиёт чаппа шуда, мусофири сабукрави Opel хурдсол писарчаи 4сола аз ҷароҳатҳои бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида ронанда ва боз як нафар мусофири Opel Vectra ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта ба беморхона бистарӣ шуданд. Бозрасии давлатии автомобилӣ сабаби садамаро ба риоя накардани қоидаи ҷойивазкунӣ рабт медиҳад. мавзӯи дигар, мақомоти милитсияи вилояти Суғд ҷиҳати пешгирӣ аз бемории авҷгирифтаи COVID-19 санҷишу назорати беҳдоштиро дар кӯчаи хиёбонҳо, марказҳои хизматрасонӣ, бозор ва ҷойҳои ҷамъиятӣ ба роҳ мондааст. гузориши навбатӣ дар ин хусус маълумот медиҳад. طبق توصیه علمان ساحه طب جهان، ریعایت قاعده‌های سانیتاری و گیگین شخصی از طرف شهروندان راهی آسان و دسترس برای پیشگیری از پنه‌شوی بیماری سیرویاتی کرونا ویروس میباشد. کارمندان مقامات کارهای داخلی در ولایت سوخت نظارت را در این سمت جهت حفظ سلامتی اهالی به راه مانده در مرکزهای سودا و خدمترسانی، بازار و جایهای جمعیتی سنجش و چاره‌بینی‌های فهماندهی می‌گذرانند. کارگزاری مذکور در اساس طلبات ستادی ولایتی اوید به پیشگیری و مبارزه ضد کرونا ویروس به راه مانده شده است که مقصد آن بلند نمودن معرفت ضد ویروسی اهالی جهت پیشگیری از بیماری سیرویاتی میباشد. سنجش نوبتی شعبه حفظ ترتیبات جمعیتی ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت سوخت حالتهای نگران کننده رعایت نگشتن قاعده‌های حفظ کننده از ویروس را در حدود ناحیه باباجان غفورов آشکار نموده بهر رفع کمبودی‌ها کارهای فهماندهی گذرانید. چنانچه در دو آشخانه در شهرهای خوجند غفورov فعالیت داشته، هم آشپزها و هم پیشخدمتان را مشاهده کردن ممکن بود که قاعده‌های بهداشتی را رعایت نمی‌کردند. بر زمین با مقصد پیشگیری از این بیماری مأموریت آشخانه‌ها چاره‌جویی نکرده گوشه سانیتاری که آنجا با محلول‌های آنتیسپتیکی و دستگاه حرارتسنج به مزاج خدمت رسانند جای نداشت. گروه کاری همین گونه وضعیت نگران کننده را در حدود بازار مرکزی ناحیه فراوان به قید گرفت. اگر بعضی از فروشنده‌های نقطه سودا بپروایانه به نقاب محافظتی و دیگر لوازمات بهداشتی مشغول سودا بودند، در گرد و اطراف بازار اکثر شهروندان را هم دیدن ممکن بود که در حفظ سلامتی خود به اهمیتی ظاهر می‌نمودند. شاید جدی مناسبت نکردن ماموریت بازار با مسئله مذکور و نبردن کارهای ترغیباتی به چنین خنک نظری‌ها مساعدت کرده باشد، زیرا طوری که عیان گشت در حدود بازار یگان لوحه ترغیباتی که از خوف و خطر کووید 19 شهروندان را آگاه نماید و به آنها جهت رعایت گیگین شخصی یا مسافه اجتماعی دستور دهد دیده نمیشد. اوید دیگر چاره‌های بهداشتی که باید ماموریت بازار بیاندیشد به مانند تشکیل گوشه نظارتی و بی‌ضررگردانی حاجت سخن کردن نیست. ҳайати корӣ ба қоида вайронкунандагон корҳои фаҳмондадиҳӣ гузарониданд. ба ҳамин монанд дар шаҳри хуҷа низ дар чанде аз нуқтаҳои хизматрасонӣ аз ҷумла ошхонаю нонвойхонаҳо зимни санҷиш камбудиҳое ба мисли ба инобат нагирифтани тавсияи табибон ҷиҳати истифода кардан аз ниқобу дастпӯш ва дигар лавозимоти беҳдоштӣ ба мушоҳида расид. бо манзури ин гузориш мақомоти милитсия ҳамчун узви ситод оид ба пешгирӣ ва мубориза зидди коронавирус бори дигар аз тамоми шаҳрвандон хоҳиш ва талаб менамояд ки дар ҳифзи саломатӣ бепарво набошанд, қоидаҳои санитарӣ ва гигиенаи шахсиро қатъиян риоя намоянд. барномаи имрӯзаро бо як шиёри одилона қадри ҳаёту вақтро бидонед хотима мебахшем. роҳи қонунии зиндагиро ҳар касе интихоб кард, ӯро ояндаи сабз интизор аст. бо милитсия ҳамкорӣ намоед. то дидори навбатӣ, хайр.